Да ҳамун Россия беси ҳами сосиска украиники просрочкара задан гире да ҳам як квартира ҳами ролтон хӯре ҳами дару хун намунда сабсвети хамир ворида менем ею ото ҳуруб надора ёдор ан ҳами хел кавшурбо мезана қати хоршурбо ёй сабсвети пахта ворида мею ото ҳуруб надора заде ролтони просрочка қати сосискаи просрочка буд ду тухми магазини сосискаи хугиё мушки ман да чиём ман да Свердловском ман да Екатеринбургом як ҷо ҳасти неси ҳами фуки биё як бор истироҳат кӣ бад и кавга бизана ба як бор биё кавги ватанта бизан бира чӣ хамдими пилсир мени ҳама мурд рафт истироҳат кӯ оли гапои ман кора менай бачаҳои Россияра маша